Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза нағзаин саломатиё хубай. Байни сеюму чорум дарвоза тарафи пажарка рафта истем духтаро. Як нуқтаи савдо да акса рафта истай. Бовар мекунед турецки киртоошон аз 100 сомон 200 сомон сар мешава. Материалои навинка овардаган, киртои навинка ки материалош навай. Марамат ози ворид мегардем, аз наздик ма шумода нишон метам. Ина касе да дар курай ҳатман биёен. Аз ин нуқтаи савдо ман навор бисёр дорам. Бисёриё мепурсанд, бо намеёванд ҳам хелам суроғара. Хостум аз берун нишон тиёмтона. Ина дидена байни сеюму чорум дарвоза анами даромадгоҳуш кати медроем байн кати. Ряди магазинои шишагӣ духтарако. Марамат то охира тамошо кунен, ба осонӣ пайдо мекунен. Диден духтарако, ина ряди магазинои шишагӣ анами нуқтаи савдо. Ина берун дар чикртае ки мебинен акция рафтаистай арзон кардагиян. Диден 122 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Анами кирто ҳамаш распродажа шудагия духтаро. Ана ипекоям 850 сомон шудагия, 1200 сомон ик пек. Хулоса интихоб хеле зиёда иҷада. Марамад ина тамошо кунед, бинен. Боварӣ дорум. Ва духтарако нигоҳ кунен, шок нигоҳ кунен. Анам киртои фасони турецки платьёянд. Диден чӣ хушрӯчанд? 100 сомон шудагия. Успет кунен, ина биёен. Ҳозир ман ҳамаша нишон метам. Ҳаминое ки дидаистен 100 сомонай. Инаи моделшам 100 сомонай. Ира биден чӣ фасон платья вечерни. Ҳамагӣ 100 сомон. Аксияи калон. Аямиё чандтаи дорен? Сеттаи монда буда. Ина духтаро каседа ки бираса биёен. Турецки оригиналай. То охири навора тамошо кунен. 200 сомашам астай нишон метиҳам. Бо 100 сома кадом намудай? Фақат ами ду моделш, и ду модел 100 сомоня. И тараф ҳамаш 200 сомашая. Я бо нишон тиен 200 сомоношунам. Ина духтаро турецки будай. Мана беҳад хушрӯ. 200 сомон. Инаи паплин обда намедро да? Обда намедро я 200 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. 122 магазин, яди магазинои шишагӣ. Духтаро нигоҳ беҳад хушрӯай киртоошон ҳамаша 200 сомонӣ кардаган. Инаи арганзоям 200 сомона. Инаи моделам, и моделам ҳамаш 200 сомон. Иҷада бо чӣ дорен? Инами вешилка. Хулас ҳамаш 200 сомонӣ. Марҳамат иҷада абаёям. Ва ира диден духтаро двойкаи 200 сомон шудагиай. Я бор амра ба хат нишон тиен. Манаи платьяи органзаям, анаи двойкачаям ҳамаш 200 сомон. Рақамашон ҳаст. Касе омада наметона нависен, доставкатон мекунан. Анаира модель меган. Охи бинен духтаро чӣ хушрӯвай. Турецки оригинал акция рафтаистай 280 сомонӣ кардаган. Мана вишивкадор. Беҳад фасонак размер дора. Инаи моделошам ҳастай духтаро. Мана нархошона 280 сомон кардаган. Турки духтуш беҳад хушрӯ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Мана марамат анаи моделоям ҳастай. Иёям фасон турецки ё чанд план? Ё 450 сомонай бо арзон мешава. Анами платьё духтаро Купра Тенсел ном дора. Я намуд сабука, я намуд хушрӯвай. Бовар кунен шута мепӯшен турецки оригинал. Марҳамат 450 сомон. Иҷада оз дигар намудошам аст нишонтон метам. Ина 450 сомонӣ каседа дар корай метавонен биёен аз наздик бинен духтаро. Хоҳен дархост кунен доставкатон кунан. И цветшам астай диден чӣ хушрӯи моделш бо дига хела иш дига хе. Хулас 450 сомонӣ. Инам 122 магазин, ряди магазинои шишагӣ тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвозада. Анам хе Купра Тенсел омадагиай. Успет кунен ки тамом нашава духтаро. Инам қадар омадагиай. Бинен чӣ хушрӯан. Дарақат ҳам фасон будае и модело. Мана материалша бинен ко аҷоибот. Ай дастангитон чанд сомай? 450 обда намедроя. Туркия на? Турецки. Диден ипеку ваяй. Однотонный якҷоя шудагиай. Комбинирований 450 сомон. Мана каседа дар корай духтарако рақамошон ҳаст. Нависен наиҷада дигар намудошам. Хулоса меёбен.
акция рафтестай духтарако анамхе турецки шифоно кори дасти рафтагай пешакаш ҳозимаш мода нишонитиё бинанч хушрувай ҳамха сабукакай махкамак остиношкати пырра ҳамаҷош махкамай акция рафтестай 450 сомона ире бинанч хушру размерош чихелай ҳама размеро ҳастай бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин ряди магазинои шагӣ фақат ами дугул дора айна ба ин хеле ҳарир доштай ино чанд пулан иёям 450 сомон турецкия турки мана марамат касседа дар корай рақамашон ҳаст нависеншона доставкатон мекунанд ё ки биёен аз пеш бибинен пушен баъд метонен ки харидорӣ кунен иҷада интихоб зиёдай ҳама намуд куртоҳо ҳаст нигоҳ кунен ино чанд соман қай хушрувай тенсла кирташа нав нишон додем навор кардем ина нигоҳ кунен болопушам ҳаста ино буда намедроянд тенсл будай янамуд сабукай турецки фасон ина ипеко чандан мана 850 сомон ипекои турки ина духтаро вечерни платья мековен янамуд вечерни платьяи фасонтон ёфтум аҷоиб буд янамуд не бисёр намуд хулас дар як магазин беҳад хушрӯ ино 850 сомон турецкиян ҳози дигар моделоша нишон метам бинен инаи қисмда диден ино 700 сомона ино 700 сомон анами сафеда дидестен ку 1400 сомона дига ҳамаш вечерниё 700 сомони акция рафтестай 700 сомон и тарафама 700 ман аз ин тараф анаи сетичниё 600 сомон туркия яваёшам турецкиян тамошобино ина марамат дар кортон боша биёен ҳамин нуқтаи савдода ҳамаи либосошон туркияй ина ози аксияи грандиозни рафтестай бовар мекунанд ай 100 сомон сар мешава либосошон бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин даян ряди магазинои шагӣ биёен аз наздик пушен бинен духтаро боварӣ дору махкултон мешава омада наметонен нависен доставкатон мекунанд войкои ипег омадай духтарако турецки мана марҳамат касседа дар корай нархо 600 сомон ами ду модел дорен ё ҳастай бо меби омадай дигар намудош иқа хушрӯи 600 сомон инаиш спорт стил шай мана ишам 600 сомон марамат касседа дар корай метавонен биёен хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян биёен аз наздик бинен маҳқултон мешава 122 магазинанд ряди магазинои шагӣ инаи бренди эспира боша бинен чихе хушрӯ иёра боша 850 киртош 850 сомон мана марамат беҳтаринай бовар кунен беҳтаринай моделакора бинен мана инаи фасонша бинен охе чихе хушрӯай диден духтаро беҳад фасонак ё ҳамаш 850 сомони ипеко манаи платьяша бинен оригинал тоза туркия ами нуқтаи савдо ҳамаи борошон турецкия бо биёен пушен ҳама тарафа чейн кунен баъд метонен ки харидорӣ намоен мана ишаишда моделако хушрӯа ишаишда хушрӯаире бинен 850 сомон ҳами болопушора материалаш тенслая тенсл ном дора тамошобино купрая тенсл турки сабукаки хушрӯ ира бинен чихе фасон 450 сомон и обда намедроя тобистонда роҳатай мешава ки ами бекиртаяма ранги киртахча пуши мешава болопуш бар ин пушен хулас фасон дига глошам астая оз дига глошам нишонтон метем 450 сомони биёен бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин мана ин моделакора охи бинен иша бинен глоша чихе хушрӯан мана 450 сомон роҳатай духтаро дархост кунен модаротонда мегирен хитонда мегирен беҳтарин вариант анаи модело болопушои фасон омадагиай духтаро турецкиян обда намедрояна ин материалш чеқа хушрӯ ипеки пахтагӣ будай мана дута цвет дорада ду расветка дора 450 сомонай турки сабукаки хушрӯ я бора гай пеш биёен пушенда духтаро маҳқултон мешава модаротондаям варианти фасонай хитондаям гирен хушрӯи бад хулас 450 сомон бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин ряди магазинои шишагӣ